мехоҳед фаҳмед ки барои чӣ тату яъне ки татуировка дар ислом ҷоиз несту ҳаром аст? Пас ин видеоро то охир тамошо кунед. Ассалому алайкум ҳама тамошобинон, ман Самир умед шумо бошад дар канали VMS TV қарор доред. Чхеле ки дар аввал фаҳмидед, дар ин видео шумо дар бораи барои чӣ ҳаром будани татуировка дар ислом, пайдоиш ва зарари онро пурра хоҳед фаҳмид. Барои онҳое ки бори аввал дар канал ҳастанд, тавсия медиҳам ки дар канал обуна шаванд, яъне ки подписатсия кунанд бо зер кардани ҳамин тугмачаи сурхи зери видео. Мо бошад видеоро оғоз бикунем. ба мисли дигар қонунҳои Қуръон ки мусалмонон аз рӯи он зиндагӣ мекунанд, маъни татуировка холкӯбӣ низ дар Қуръон омадааст. Сабаби маън буданаш хело сода ва фаҳмо аст. Инсонро Худованд офаридааст ва ҳар чизеро ки Худованд офаридааст, вай комил аст ва аз он дида зеботару хубтар чизе буда наметавонад. Аммо агар одам кӯшиш зеботар кардан ё тағйир ворид кардан ба чизе ки Худованд офаридааст кунад, ин маънои онро дорад ки ӯ аз ин чиз норозӣ аст ва фикр мекунад ки чизе ки Худованд офаридааст боз ҳам комилтару саҳеҳтар карданаш мумкин аст. Ин худписандӣ ва ғурур аст. Бадтараш ин аст ки холкӯбӣ кардан дар бадан ин рӯйрост таҳқир кардани Аллоҳ аст. одаме ки дар бадани худ ё дигарон холкӯбӣ мекунад, худро аз офаридагор болотар меҳисобад. ба гурӯҳи чунин одамон на танҳо шахсони тату дошта, балки ҳама он нафароне дохил мешаванд ки дар бадани худ ягон тағйиротро ворид карда бошад. ба назар мерасад ки якчанд сол пас аллакай ҳама соҳиби тату мешаванд. дар ватани мо ҳоло ин на он қадар зиёд ривоҷу равнақ ёфтааст, аммо дар Европа ва Амрико қариб нисфи ҷавонони то 25 сола дар баданашон татуировка доранд. агар 10-15 соли пешро гирем, тату ин як ороишоти зебмедодагии мардон буд ва қисми зиёди чунин мардҳо ин мардони пеш дар зиндон нишаста ё ин ки дар флоти ҳарбӣ хизмат карда буданд. пирсинг бошад умуман ки ба чашм кам мерасид. зуҳур кардани ин чизҳо дар байни ҷавонони имрӯза ин пеш аз ҳама вобаста аст аз тарғибот, яъне ки пропагандае ки дар ахбори омма бурда мешавад. мисоли оддӣ, ҳамаи репсароён қариб ки татуировка доранд. ҳайвонда ҳайвон. дониста бошед ки ҳар як зуҳуроте ки дар ҷаҳон пайдо мешавад таҳти контроли шадиди соҳибони система аст ва аз ин чиз бармеояд ки ҳастанд одамоне ки мехоҳанд подаи онҳо ҳамаашон татуировка дошта бошанд ё аз ин дида хубтар пирсинг. ин гуна одамон намунаи оддии одамони соҳибони система ҳастанд. одаме ки дар пешонааш матну дар бинӣ ё гӯшааш ҳалқа дорад. ин ҳамаш барои чӣ? Барои он ки соҳибони система зуд подаи худро аз дигарон фарқ кунанд ки дар наздашон кӣ истодааст. ин бошад мақсади асосии соҳибони система нест. мақсади асосияшон ин он аст ки одамон бо хоҳиши худ ин корро кунанд ва боз инчунин пул низ диҳанд. худро лаънат карда ҳисоб кунанд. бале соҳибони система ин гуна фикрҳои маънавӣ ҳам мекунанд, зеро онҳо медонанд ки одамоне ки худро беқуввату беирода мекунанд, онҳоро идора кардан хеле осон аст. барои чӣ пирсингу татуировка одамро беқуввату беирода мекунад? барои фаҳмидан ба ин савол бояд фаҳмем ки чӣ хел ҳамин татуировка пайдо шуд. дорандаҳои аввалин татуировкаҳо ин ҳайвоноти хонагӣ буданд. барои фарқияти ҳайвонот дар вақти чаронидану обдиҳӣ гӯсфандонро муҳр, нишона ё ин ки тату мезаданд. ин чиз омехташавии ҳайвонотро ва баҳси бефоидаи подабононро аз байн мебурд. пирсинг бошад ҳам ҳамон вақтҳо пайдо шуда буд. барои он ки барзаговҳоро фармонбардор кунанд, дар бинияшон ҳалқа мезаданду дар ҳалқа бошад банд ва акнун барзаговро ҳар тарафе ки мехостӣ метавонистӣ ки барӣ ё ин ки дар стун бандӣ то ҳеҷ ҷой наҷунбад. дар рӯси қадим бошад ба шахсоне ки ба криминал сару кор доштанд муҳр мезаданд, то ки дигарон чӣ гуна инсон будани ин шахсиятро донанд. агар аз ҷиҳати бехатарии тату гирем, пас бояд эҳтиёт кард ки мабодо ба бемории вич-спид гирифтор нашавед. дар бораи чӣ зарар доштанаш ҳам гап задан шарт нест, зеро ҳар куҷое ки сӯзан истифода бурда шавад, дар он ҷо шанси ба бемории вич-спид, бемориҳои пӯстӣ, аллергия якчанд маротиба зиёд мешавад. шанси гирифтор шудан ба ҳамин бемориҳо
ва ҳоло сухан сари он рангҳое ки холкубо истифода мебаранд рафта истодааст. рангҳое ки канцерогенӣ буда имконияти дар бадан пайдо шудани бемориҳои онкологиро якчанд маротиба зиёд мекунанд. чихеле ки фаҳмидед, татуировка ҳам ба ҷисм, ҳам ба ҷони инсон зарари калон мерасонад. Ба ҷавонон гуфтанем ки ҳатто орзуи доштани татуировкаро ҳам накунанд. Ва тамошобинони азиз, агар аз ин видео шумо каме ҳам бошад ба худ маълумот гирифтед, инро ба ман хабар диҳед бо лайк мондану комментария нависан дар таги ани ҳамин видео. Дар ин ҷо бошад видео имрӯзаро ба анҷом мерасонем. Тӯли ин чанд муддат бо шумо будам. Ман Самиев Умед. Ба ҳама барори кор дар паноҳи Аллоҳ. Хайр, то боздид.